Бояд аз ҷониби табибон тадқиқ карда шаванд. Лоиҳаи сармоягузорӣ вобаста ба сохтмон, таъмиру аз навсозии иншооти тиббӣ яке аз ҳадафҳои дигари банди барнома ба ҳисоб рафта, дар ин росто низ беҳбудӣ ба назар мерасад. Аз навсозии шӯъбаи сироятии беморхонаи ноҳияи Ванҷ, таъмири капиталии шӯъбаи сироятии ноҳияи Рӯшон, шӯъбаи дарунии беморхонаи Ишкошим, таъмири маркази саломатӣ ва давом додани корҳои сохтмонии маҷлисгоҳи коллеҷи тиббии шаҳри Хоруғ ва ғайраҳо аз ҷумлаи онҳо мебошанд. Яке аз масъалаҳои дигар таъмини беморхонаҳо бо таҷҳизоти зарурии тиббӣ мебошад, ки дар давраи пандемияи COVID-19 бо дастгирии ҳукумати мамлакат ва шарикони рушд ба Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон чунин лавозимоти зарурӣ ворид карда шудаанд. Гуфта шуд, ки дар нақша аст, ки дар оянда платформаи махсуси тиббӣ ташкил карда шавад, ки пурра бо асбобҳои лозимӣ таъмин мебошад. Аз он изҳори нигаронӣ карда шуд, ки вазъияти тиббӣ профилактикӣ ташвишовар ба назар расида, аксарияти марказҳои тиббии деҳот дар ҳолати ногувор қарор доранд. Масъалаи нарасидани мутахассисони ҳифзулсиҳат, бахусус духторони бемориҳои рӯҳӣ, равоншиносон, наркологҳо мушкилии асосии соҳаи тибби вилоят ба ҳисоб рафта, дар ин росто таъкид рафт, ки донишҷӯёне, ки тариқи квота таҳсил дар Донишгоҳи тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино дорад, ба чунин ихтисосҳо ҷалб карда шаванд. Дар рафти ҷаласа аз ҷониби муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон бобати Конвенсия оид ба ҳуқуқҳои маъюбон, ҳифзи иҷтимоии аҳолии вилоят, кӯмакҳои иҷтимоӣ, усулҳои нави табобат фикру пешниҳодот манзур гардонида шуд. Раиси Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов сабаби мушкилоти бунгоҳҳои тиббии деҳот, нарасидани духтур мутахассисони соҳаи тиб дар баъзе ноҳияҳо аз ҷониби сардори раёсати тандурустии вилоят маълумоти мушаххас талаб дошт. Аз ҷониби иштирокдорон бобати беҳбудии фаъолияти соҳаи тиб фикру ақидаҳо баён шуданд. Дар фарҷом раиси Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов ва муовини вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон Шодихон Ҷамшед барои фаъолияти пурсамари кормандони ҳифзулсиҳат дар давраи паҳншавии бемории COVID-19 изҳори сипос намуда, амали онҳоро қаҳрамонии асосӣ унвон намуданд. Инчунин барои беҳбудии соҳа супоришоти иловагӣ дода шуданд. Дар ҳошияи таҷлили сазовор аз ҷашни 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон корҳои ободониву созандагӣ дар шаҳру навоҳии Вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо маром ҷараён дошта, осорхонаи таърихии кишваршиносӣ ба номи Қирғизбек Хушқадамов низ ба ин ҷашн омодагии ҳамаҷониба дида истодааст. Корҳои таъмирӣ бо сифати баланд ба анҷом расонида шуда, тарҳи бино назаррабо гашт. Дар фонди асосии осорхонаи вилоятӣ зиёда аз 8000 нигораҳои таърихӣ маҳфуз буда, дар фонди ёрирасон боша, шумораи онҳоро беш аз 4000 ташкил медиҳад. Ба гуфтаи директори осорхонаи кишваршиносӣ Хушомади Алидод, соли 2020-ум тақрибан ба осорхона беш аз 20 адад нигора харидорӣ гардида, дар шӯъбаҳои он маҳфуз карда шуд. Осорхонаи таърихии кишваршиносии Вилояти Мухтори Кӯҳистон ягона махзани таърихӣ, ягона бойгонии таърихии ин мардуми кӯҳистон аст, ки муҳаррифгари тамаддуну фарҳанги ин мардум дар на ин ки дар арсаи ҷумҳурӣ, балки берун аз ҳо мебошанд. То ба имрӯз агар гӯем, ки осорхона ба таври пурра фаъолият надошт, хато намекунем, чунки осорхонаи мо танҳо як утоқи намоишӣ доштанд ва ду утоқи корӣ доштанд, ки бо ин мо талаботи мардум, муштариёнро қонеъ карда натавонистем. Валекин хушбахтона моҳҳои декабр, январ ва феврал ба ҳамаи сардиҳои зимистон нигоҳ накарда, мо осорхонаро пурра таъмир ва тармим намудем ва имрӯз ба пуррагӣ гуфта метавонем, ки осорхонаи мо барои тамошобинон, яъне, омода аст ва мо имрӯз омода ҳастем, ки на ин ки тамошобинон ва муштариёни дохили ҷумҳурӣ ва дохили вилоятро, балки муштариёни берун аз ҷумҳуриро низ бо сари баланд пешвоз гирем. Мавриди қайд аст, ки осорхонаи таърихии кишваршиносӣ ба номи Қирғизбек Хушқадамов аз чор шӯъба: шӯъбаи этнография, археология, табиат, даврони истиқлолият ва даврони шӯравӣ иборат буда, давоми соли равон бошад, бо ташкил намудани шӯъбаи нав, яъне шӯъбаи мусаввараҳо, фаъолияти осорхона боз ҳам беҳтар карда шуд. Ҳангоми наворбардорӣ намудани ҳар як утоқи шӯъбаи осорхона маълум гардид, ки баъд аз таъмир баровардани онҳо симои осорхона боз ҳам назаррабо гардид ва ҳар як тамошобин минбаъд аз дидан кардани он ҳаловат хоҳад бурд. Дар ҳар як шӯъба нигораҳои қадимаи сокинони ин минтақа, ёдгориҳои таърихӣ. Экспонатҳои нодир, намоишномаҳои пешрафти соҳаи истиқлолият ва даврони шӯравӣ гузошта шуда, ҳамарӯза теъдоди зиёди тамошобинон аз ин боргоҳи афсонавӣ дидан ба амал меоранд. Ба гуфтаи директори осорхонаи таърихии кишваршиносии вилоят Хушомади Алидод, то таҷлили ҷашни 30-умин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон маъмурияти осорхона ният доранд, ки барои боз ҳам тамошобоб намудани шӯъбаҳо кӯшиши ҳамаҷонибаро равона созанд, то ки меҳмонони дохилу хориҷи кишвар битавонанд аз ин осорхона дидан намоянд. Мо ният дорем, ки то расидани рӯзҳои гармтари баҳорӣ, ки вақте ки масалан омаду рафти сайёҳони дохилу хориҷӣ ба вилоят оғоз меёбанд, мо пурра толорҳоро ҳамаҷоҳата омода намоем. Ва баъзе мушкилот дар мо ҳастанд. Ин мушкилоти беруни аз ҳавлигӣ ҳастанд, ки ниёз ба таъмиру тармим доранд, ва мо кӯшиш мекунем дар ҳамдастӣ бо мақомоти маҳаллӣ ва бо ҳамдастӣ бо шӯъбаи фарҳанги вилоят то расидани рӯзҳои гарм, яъне рӯзҳои фарорасидани сайёҳати сайёҳон ба Бадахшон, ин проблемаҳоро низ ҳаллу фасл намоем. Кормандони осорхонаи таърихии кишваршиносӣ ба номи Қирғизбек Хушқадамови шаҳри Хоруғ кӯшиш бар он менамоянд, ки баҳри фаҳмонда додани таърихи ҳар як нигораи ин осорхона барои тамошобинон маълумоти мукаммалро манзур намоянд. Рушди саноат дар мамлакат барои таъмин намудани устувории ҳаёти иқтисодӣ, ташкили ҷойҳои нави корӣ, баланд бардоштани иқтидори содиротии кишвар ва рақобатнокии он заминаи устувору бобақо хоҳад гузошт. Аз ин ҷост, ки саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ҳамчун ҳадафи чоруми стратегияи миллии кишвар эълом гардид ва бо баҳрамандӣ аз шаҳди истиқлоли ватан таи солҳои ахир дар қаламрави мамлакат бештар аз 300 корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ бо тавлиди зиёда аз 6500 ҷойи корӣ сохта, мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудаанд. Дар ин замина бо дастгирии бевоситаи ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҳам таи солҳои ахир бо ҷалби маблағҳои мақсадноки давлатӣ ва сармояи хусусиву шарикони рушд қадамҳои устувор гузошта истодааст. Дар баробари фаъолияти самарабахши коргоҳҳои хурду миёна, корхонаи коркарди хокаи санги мармар дар деҳаи Лугади ҷамоати деҳоти Водхуди ноҳияи Ванҷ ягона коргоҳи муосири истеҳсолии саноатиест, ки бо иқдоми неки масъулини ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Стоун дар минтақаи аз лиҳози захираи санги мармари сафед бойбудаи кӯҳдомани Лугат бунёд ёфта, бо истифода аз он бо истеҳсоли хокаи санги мармар фаъолияти самарабахши истеҳсолӣ дошта, истифодаи тахтасангҳои мармарӣ ва хокаи он дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва минтақаҳои дигари мамлакат равшан ба назар мерасад. Бар тибқи озмоишҳои гузаронидашуда, ашёи хоми маҳаллӣ сифату маҳсулнокии баланд дошта, коргоҳ имконият дорад, ки дар як шабонарӯз бештар аз 15 тонна хокаи мармари сафед истеҳсол ва банду баст намояд. Дар як шабонарӯз 15 тонн истеҳсол мекунад, ки мана ин истеҳсолоти ин ба маркази вилоят, шаҳри Хоруғ ва шаҳри Душанбе фиристода мешавад, ки ҳамаи корхонаҳо аз ин истифода мебаранд. Нақша дорем, ки ҷойи корро барои мардум таъмин намоем, ки ҳама сокинони ҷамоати деҳоти худ аз ҳудуди ҷамоат набароянд. Дар ҳамин мана заводи санги мармар, заводи цехи коркарди санги мармар, мана карьери санги мармар дар кон, ки дар инҷа вуҷуд дорад, мана заводи хишт, дар инҷа ҷойи кори умуман мо дар маҷмӯи корхонаҳои саноатие, ки дар ҳудуди ҷамоат вуҷуд доранд, ҳозир 135 нафар аз кор таъмин кардаем ва нақша дорем, ки то анҷом ё то арафаи иди 30-солагии истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон ин ҷойи корро ба 200 нафар расонем. Бояд гуфт, ки корхонаи коркарди хокаи мармар дорои хатҳои муосири истеҳсолӣ буда, маҳсулоти истеҳсолнамудааш имрӯз харидорони худро дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва пойтахти мамлакат, шаҳри Душанбе, пайдо намудааст. Бо афзун намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот, аҳли заҳмати корхона азм он намуданд, ки ҷашни нишоту камолот, 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо натиҷаҳои арзишманди истеҳсолӣ истиқбол намоянд ва ба ин васила дар ғанӣ гардондани буҷаи ноҳия, пешрафти босуботи ҳаёти иқтисодии ноҳия, вилояту ҷумҳурӣ саҳми арзишманд гузоранд. Баҳри мусоидати хуб ба таъмини бехатарии озуқаворӣ ва ҳифзи ҳуқуқи истеъмолкунандагон пайваста аз ҷониби масъулони Раёсати стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои вилоят дар бозор ва мағозаҳои қаламрави шаҳру навоҳии вилоят рейдҳои муштарак гузаронида мешаванд. Ин навбат аз тарафи кормандони ин раёсат дар аксар мағозаҳои қаламрави шаҳри Хоруғ маҳсулоти гӯштӣ аз қабили қима ва тушбера, ки ба талаботи стандартӣ ҷавобгӯ намебошанд, аз муомилот берун бароварда шудаанд. Ба гуфти савдогарон, маҳсулоти гӯштӣ ба вилоят аз маркази ҷумҳурӣ ворид гардида, дорои сертификати мутобиқкунанда мебошад. Мутахассисони Раёсати стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои вилоят иброз медоранд, ки дар натиҷаи гузарондани санҷиш дар озмоишгоҳ маҳсулот ба талаботи қонунҳои амалкунанда ҷавобгӯ намебошад. Ташхис нишон дод, ки маҳсулоти қимаи говӣ Робеа бо нишондодҳои намуди беруна, яъне ки бо аз намуди берунааш муайян мешавад, ки аз кадом ҳуҷҷати меъёрӣ гирифта шудааст. Дар тамға коғаз ягон чиз навишта нашудааст. Аз рангаш маълум мешавад, ки ҳамин қимаи говӣ ба ин монанд нест. Рангаш сурхи баланд аст. Қимаи говӣ ранги дигар дорад. Бӯй ва мазза агар гирем, ин ба бӯй ва маззаи қимаи говӣ монандӣ надорад. Қимаи говии Робеа ба ягон бӯй ва мазза шабоҳат намекунад ба ин маҳсулот. Ин асосан ба асиб монандӣ дорад, аз сиб тайёр карда шудааст. Гарчанде ки дар тамға коғаз навишта шудааст, ки ин маҳсулот дар таркибашон қимаи говӣ аст, дар асли амин хел нест. Ба ин боиси нишондоди талаботи ҳуҷҷати меъёрӣ ва поймоли Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон, Қонун дар бораи ҳимояи ҳуқуқи истеъмолкунандагон мебошад. Ғайр аз ин, дар озмоишгоҳи микробиологӣ низ ин маҳсулот ба таври мушаххас аз назар гузаронида шуд. Масъулини раёсат ҳушдор медиҳанд, ки дар сурати сар задани чунин шубҳаҳо харидорон бояд ба Раёсати стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои вилоят муроҷиат намуда, нисбати савдогарон соҳибони маҳсулот ҷарима ва чораҳои зарурӣ андешида мешаванд. Атрофи ин масъала корҳои лозимӣ аз ҷониби мутасаддиён ҷараён дошта, баҳри роҳ надодан ба поймол гардидани ҳуқуқи истеъмолкунандагон боз дигар чорабиниҳо рӯи кор оварда хоҳанд шуд. Бори дигар ман ҳамчун мутахассиси озмоишгоҳ аз истеъмолкунандагон ва харидорон муроҷиат менамоям, ки маҳсулоти пастсифатро харидорӣ накунанд, чунки ӯ ба ҳаматарафа ба саломатии инсон зараровар аст. Сокинони вилоят набояд фаромӯш созанд, ки баҳри ҳифзи саломатии худ ва наздикон беҳтарин маҳсулоти озуқавориро интихоб намуда, барои ҳифзу ҳуқуқи хеш дар рафти сар задани чунин амол ба Раёсати стандартизатсия, метрология, сертификатсия ва нозироти савдои вилоят муроҷиат намоянд. Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бахшида ба рӯзи касбии кормандони Раёсати тафтишотии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии тантанавӣ баргузор гардид, ки дар чорабинӣ ҳайати шахсии дастгоҳи марказии Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва кормандони тафтишотии шӯъбаи Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хоруғ иштирок карданд. Кормандони самти шӯъбаи тафтишотии раёсат ва шаҳру ноҳияҳои вилоятро сардори Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Мирзомуродзода Рустам Тағоймурод аз номи роҳбарияти Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон табрику таҳният намуда, дар фаъолияти хизматиашон барору комёбиҳо таманно кард. Қайд дошт, ки шӯъбаи тафтишотии Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз рӯзи таъсис додани ситоди ба идораи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва таъмини амният дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ барои таъмини тартиботи ҷамъиятӣ, сулҳу субот ва оромии шаҳрвандон фаъолияти шабонарӯзӣ намуда, аз худ масъулияти баландро нишон доданд. Маҳз фаъолияти саривақтии кормандони шӯъбаи тафтишотии Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳодати он мебошад, ки сари вақт барои пешгирӣ ва ошкор намудани ҷиноятҳо пешсаф буда, баҳри таъмини тартиботи ҷамъиятӣ дар шаҳри Хоруғ ва ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон фаъолияти назаррасро аз худ нишон доданд. Дар чорабинии рӯзи касбии кормандони Раёсати тафтишотии Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои зоҳир намудани маҳорату малакаи баланди касбӣ ба кормандони дастгоҳи марказии Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ аз номи вазири корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон медалҳои ҷашнӣ ва ба як зумра кормандони шӯъбаи тафтишотии раёсат ва шӯъбачаҳои шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо ифтихорнома ва мукофотҳои пулӣ сардори Раёсати Вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар вазъияти тантанавӣ қадрдонӣ гардиданд. Табрик, муваффақият! Ба ватан ва пешвои миллат содиқона хизмат мекунам. Сари рух додани ҳодисаҳои фавқулодаи хусусияти табиӣ доштаи қаламрави вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон зарфи 3 моҳаи соли ҷорӣ ба соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёти вилоят маблағи беш аз 49 ҳазор сомонӣ хисорот ворид шудааст, ки 127 ҳодисаи он марбут ба тармафуроӣ буда, инчунин 24 ҳодисаи резиши санг, 17 ҳодисаи шамоли тунд ва ҷамъшавии барфтӯда, 6 ҳодисаи фаромадани сел ва як ҳодисаи заминларза ба қайд гирифта шуданд, ки дар натиҷаи рух додани ҳолатҳои фавқулодаи хусусияти табиӣ дошта се нафар ба ҳалокат расиданд. Сардор риёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон полковник Наим Мираков бо таъйиди ин хабар афзуд, ки ҳамчунин дар давоми ин муддат дар қаламрави вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 12 ҳолати фавқулодаи хусусияти техногенӣ дошта ба қайд гирифта шуданд, ки аз ин шумора ҳафт ҳодиса вобаста ба сӯхтор буда, маблағи умумии зарари он баробар ба 75 874 сомонӣ мебошад, ки дар натиҷаи ин ҳодисаи нохуш як ҳодисаи фавт рух додааст. Сардор риёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҳамчунин афзуд, ба иловаи ин соли равон панҷ садамаи нақлиёти автомобилӣ дар ҳудуди вилоят ба қайд гирифта шудааст, ки дар натиҷаи он 11 нафар маҷрӯҳ, се нафар наҷот ёфта ва ҳафт ҳодисаи фавт ба мушоҳида расидааст. Дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят бошад, аз оғози соли равон бо сабабҳои гуногун 16 ҳодисаи фавти инсон, аз ҷумла ҳафт адади он ба садамаи нақлиётӣ рост омада, аз беэҳтиётии ду нафар ҳангоми ҳолатҳои фавқулодаи хусусияти табиӣ дошта се ҳодисаи нохуш, ду ҳодисаи худкушӣ ва як ҷасади номаълум сабт шудааст. Дигар масъалаҳои вобаста ба муҳоҷирати экологӣ ва дигар чораҳо оид ба масъалаи мудофиаи гражданӣ, эътиноб, пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода ва нақшаи пуррагардонии шунавандагон дар маркази таълимии методии Раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои соли 2021, инчунин ҳисоботи сардори шӯъбаи ҳифзи аҳолӣ ва ҳудудии Раёсати Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ подполковник Шӯҳрат Шоисматов ва дигар сардорони шӯъба ва бахшҳои шаҳру ноҳияҳои вилоят шунида шуда, вазифаҳои мушаххаси фаъолияти минбаъдаи соҳа муайян гардид. Маҳфил бо ибтикори устоди факултаи биологияи Донишгоҳи давлатии Хоруғ Муҳаббат Алиназарова баргузор гардида, ба Рӯзи паррандагон бахшида шуд. Аъзоёни маҳфили экологони ҷавон изҳор доштанд, ки мақсади асосии маҳфилашон ин ҷалби таваҷҷӯҳи кӯдакону наврасон ва ҷавонон ба ҳифзу ҳимояи паррандагон мебошад, зеро дар 400 соли охир наздик ба 100 намуди паррандагон аз рӯи замин нест шуданд. Аз ин рӯ бори аввал дар Амрико ва баъдан дар Аврупою Россия як рӯзро Рӯзи паррандагон эълон карданд. Донишҷӯён саҳначаи аввали худро ба шикори ғайриқонунии паррандагон бахшиданд. Экологони ҷавон як нафарро ҳангоми шикори ғайриқонунӣ дастгир намуда, насиҳат карданд, ки дигар паррандагонро шикор накунанд, зеро паррандагон дӯстони наздики одамон ҳастанд ва ҳашароти зараррасонро нобуд мекунанд, тухми растаниҳоро паҳн мекунанд, то замини мо сабз гардад. Чун диданд, ки шикорчӣ аз кори худ даст намекашад, ӯро ба додгоҳ кашиданд ва додгоҳ ӯро барои шикори ғайриқонунии кабк ба маблағи 3000 сомонӣ ҷарима кард. Донишҷӯ духтарони факулта нақши паррандагони гуногунро иҷро намуданд ва ҳар яке аз онҳо худро ситоиш мекард, ки аз ҳама зеботару дӯстдоштанӣ дар олами паррандагон мебошад. Байнашон баҳсу мунозираи ҷолиб ба вуқӯъ пайваст ва дар охир ба мувофиқа расиданд, ки ҳар яке онҳо дар дунё нақши худро иҷро мекунанд ва бо ҳузури худ дунёро боз ҳам рангину гуворо месозанд. Дар аснои ин маҳфил филми мустанад дар бораи ҳаёти паррандагонро низ ба намоиш гузоштанд. Пас аз тамошои филм донишҷӯён рақси паррандаро иҷро намуданд. Ҳаракатҳои мавзун ва имову ишораи ҳунармандон ба хирамидани кабки дарӣ бисёр шабоҳат дошт. Дар бахши чистон устодон низ ширкат намуданд. Шогирдон аз устодони худ ҷавоби чанд чистонро пурсиданд ва шарт гузоштанд, ки агар устод посухи дуруст диҳад, мукофот мегирад, аммо агар посухи нодуруст диҳад, рақс мекунад. Хушбахтона ё мутаассифона бошад, ки устодон ба ҳамаи чистонҳо ҷавоби дақиқ доданд ва донишҷӯён аз тамошои ҳунару маҳорати устодони худ бебаҳра монданд. Ноиби ректори Донишгоҳи давлатии шаҳри Хоруғ Тахмина Саодатқадамова ба маъмурияти факултаи биология ва устоди ин факулта Муҳаббат Алиназарова барои таҳияи чунин маҳфил изҳори миннатдорӣ намуда, гуфт, ки баргузории чунин маҳфилҳо барои донишҷӯён аз як ҷиҳат муфид ҳастанд, ҳам барои онҳое, ки дар оянда омӯзгор мешаванд, ва ҳам онҳое, ки ба тадқиқоти илмӣ машғул мегарданд. мебарад. Ҳамасола ҳазорҳо нафар барои сару кор доштан ба муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир ҳаёти осудаи хешро зери панҷара мегузоранд. Дар робита ба ин, дар вақти гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони Раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон санаи 5 апрели соли равон тахминан соати 12:30 дар кӯчаи Шириншоҳ Шоҳтемури шаҳри Хоруғ шаҳрванд Айдармаҳмадов Одил Олимҷонович соли таваллудаш 2 апрели соли 1992 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Хоруғ кӯчаи Сулаймоншоҳ Насруллобеков хонаи 284 барои даст доштан ба муомилоти ғайриқонунии маводи нашъадор дастгир карда шуд. Айдармаҳмадов Одил Олимҷонович бо ҳаммаслакони ҷиноии худ, ки як гурӯҳи муташаккили нашъаҷаллобро ташкил медод, сокинони шаҳри Хоруғ Подишоев Шӯҳрат Қобилшоевич соли таваллудаш 1982 зодаи ноҳияи Шуғнон, истиқоматкунандаи ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, Руслани Музаффарбек соли таваллудаш 1992 зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Хоруғ кӯчаи Сулаймоншоҳ Насруллобеков ва худи Айдармаҳмадов Одил Олимҷонович зода ва истиқоматкунандагони шаҳри Хоруғ ба муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддири ҳашиш, ки вазни холисаш 10 килограммро ташкил медод, бо мақсади пешакӣ онро аз шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба шаҳри Душанбе интиқол дода, барои ба даст овардани маблағи муфт ва пули бедардимиён даст ба содир намудани ҷинояти вазнин мезананд. Айдармаҳмадов Одил Олимҷонович бошад, худ яке аз аъзоёни фаъол ва таъминкунандаи асосии ин гурӯҳи муташаккили нашъаҷаллоб бо маводи мухаддир буда, дар кофтукови расмӣ қарор дошт ва зимни гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ дар қаламрави шаҳри Хоруғ аз ҷониби кормандони Раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дастгир карда шуд ва ҳангоми пурсиш зимни ҳаракатҳои тафтишотӣ барои даст доштан ба муомилоти ғайриқонунии маводи мухаддир худро гунаҳгор дониста, ба ҷинояти содиркардаи худ пурра иқрор гардид. Як 5 рӯз баъд Руслан мара занг мезанад, мегӯяд, ки Шӯрат мебиёяд, маводи мухаддирро Шӯрат дабете. Баъд Шӯрат мебиёяд, як рӯз занг мезанад, ман ҷавоб наметиҳам, номерро надонистам. Баъдан як рӯз дигар қати як ҷураи худ мебиёяд хонаи ман, маро мебинад, мегӯяд, ки ман ҳамун маводи мухаддир бите. Ман гуфтам, ман наметиҳам, ҷоро тора нишон метиҳам, бира худат бигираям унҷо. Мегӯяд, майли, ҷо мара нишон бите, ман ба бегаӣ мебиёям. Бегаӣ Шӯрат занг мезанад, ман гуфтам, хай, хез, биё кӯча, ман чиз тора нишон метиҳам, бира бигир. Рафтӣ, хай, бегаи тақрибан соатҳои 9-10 Шӯрат занг мезанад, мебиёд кӯча, ҳамон чиза, ҳамон маводи мухаддира вайда нишон метиҳам, ай молхона мегирад, ба мошин мемонад, ай дуруни коробка мебурояду сумкада тал мезанаду 3-4 рӯз вайҳоро кормандони милиса дар Душанбе дастгир мекунанд. Шахсоне ки ба муомилоти маводи мухаддир дар ҷомеа даст мезананд, боре ҳам фикри аҳли оила, хешу табор ва ҳатто ҳаёту рӯзгори хеш накарда, кирдори номатлуб ва ҷинояткоронаи худро барои ҳавову ҳавас ва ба даст овардани пул даст мезананд, ки чунин амали онҳо ба оқибатҳои нохуш ё худ гирифтори дарди нашъамандӣ мегарданд ва ё ҳаёташонро паси панҷараи қисмат мегузаронанд. Маро кормандони милиса дастгир карданд бо ҷураҳом Руслан ва Шӯҳрат, бо муомилоти маводи мухаддир даст задем. Аз кори худ сахт сахт пушаймонем. Ба ҷавонони шаҳри Хоруғ хоҳиш менамоям, ки ба ҳамин кор даст назананд, оқибати ин маҳбас аст. Ситоди байнидораи мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва таъмини амният дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз ҳамаи шаҳрвандони вилоят даъват ба амал меорад, ки дар мубориза ба ин вабои аср худро бетараф нагузошта, барои пешгирӣ ва мубориза бар зидди чунин амалҳои нангину зишт дар ҷомеа саҳмгузор бошанд.